Салом бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо дар назди қалаи Ҳисор ҳастем ва медонем ки дар ин дарун мағозаҳое ҳастанд ки салом алайкум мағозаҳое ҳастанд ки сари либоси миллӣ мефурӯшанд. ҳозир дар омада ҳамаша ҳамроҳи мо мебинем. ва яке аз магазинҳое ки дар ин ҷо якум дуюм ҷода меистанд маҳкам ҳастанд, қулф кардагӣ ҳастанд. ба ҳамин хотир сири токи маро аллакай мардуми Ҳисор ба мо гуфтанд ки ин токи лақаё аст ва турко мепӯшанд. мо гирифтем ки дар зимистону тобистон ҳар куҷое ки мо равем наворбардорӣ ҳамин дар сармон бошад. ба фикрам ки зеби дастда ва хубтар мешавад ки мо сари лиш набошем дар ҳолати наворбардорӣ кардан ё ки дар дигар вақтҳо бошад. Метонем ҳамчун шапка ин истифода барем, барои хеле калон аст. мо дар қалаи Ҳисор вақтамон хеле кам аст. ҳозир мо ба кӯи беш меравем, баъд шояд ба ёвон меравем, насиб бошад ё ёвон меравем, баъд кӯи беш меравем. дӯстони азиз, иншоалло ки ба мегардем ба тарафи Кристон, Ӯзбекистон, Қозоқистон мегзарем.